Нимшом тасмим гирифтем, як Душанберо тамошо кунем, як дидан кунему ҳаловат бибарем. Чӣ гуфтем? Як ҷоя ҳамраҳ мешем, як лайкҳоро буҷақкунем, як баисусу кунем, як на тамошо кунем Душанбеҷону мо дигар да ирем, кору ворош дигар, тамошоҳош дигар. Ма ҳаминҷора, ҳамин Душанберо зиндагӣ мекунам, ҳаминҷора дар телевизорҳо дидагӣ будам. О, ин омадем, ин пеш дидем, ина ҳаракат кардем, омадем ай пеш. Чанд бор гузаштем, мошин қати фақат мегузаштем. Ҳамин дам расчёт гирифтем, ки биём як бор ай пеш дидан кунем. Ина хел аст. Ай раҳ мегзарем, усу мерем, бо аусу ису меоем. Ҳама тинҷа, дигар корокотон хуба? Ягон мошин назанам дар ҳами сари пириё. Чӣ гуфтем? Раҳмат, ака. Ё бисмиллоҳ! Э, не ки дар шав бо дигар да ира бихая буру суруги. Э, кору борош дигар шав. Ира. Ира. Ҷоная? Э, ҷор дидестен? Ҳамун ташку бача. Мезаки хунук хӯрди куртка. Э, и чи пахтаги тоза, ту кайфияти ира чӣ медонӣ, дода? Душанбе, сешанбе, чоршанбе ва панҷшанбе, ҷумъа, шанбе, якшанбе. Шанбе, якшанбе одих, дигар рӯзо бекор. Ҳаловат бубар. Тамошо кун. Айд неке. Ва ки кор боро дигар. Мегум, бигардам, бирем кохи Наврӯза тамошо кунем. Ё ки та Сомонӣ бирем, ки куҷо бирем? Ки бирем Сомонӣ. Сомонӣ ҳам ҷои зур аст. Сомонӣ бирем ё ки бирем кохи Наврӯз? Кӯяб нависем, бачаҳо, куҷо бирем? Ман ҳам қати шумо якҷоя ҳамраҳ мешаваму рафтан мегирем. Кохи Наврӯз нависта. Не, шаву та мегзарем у тараф, у тараф қати кохи Наврӯз мерем. Ҳам сари пириё ягон мошин назанам, нашин. Ободӣ ватан. Инҷа 48 50 нафарем, ку як лайк пайкоро буҷа хеле яб. Чӣ шавад, ку ҷои маъқулатон ҳаракат кунем, бирем тамошо кунем. Сантуда бира. Сантуда дар чӣ хел мерем Сантуда? Тамошо мерафтем, моли ака насиб ниятҳо ҳастай Сантуда. Хулосаи гап ҳамун ташки дигар. Сӯс намон. Женя Галкина, салом, бародар, чо кардӣ? Э, бача, ин номуш дига хеле гапзаниш дига хеле чӣ хеле шид. Аҷоиб шидам. Кору бор дига шид. Инам кутал да хир кестам. Мегум, ҳаму тарафи Сомонӣ бирем ё ки исто бигардем, тарафи кохи Наврӯз бирем ё ки ини тараф. Қариб тарафи чойхони роҳат мегуфтам. Дига чойхони роҳат дар ҷош да гуфтем, сабзада меҳида. Чойхони роҳат намесиён. Ака, дар Дубаи? Не, дар Душанбе, Душанбеҷон да. Душанбе ҳамаи мардак ай Дубай камӣ надорам. Говорит привет. О! Ранги Дубая, конечно, хиёл бача. Ай Дубай даи зура. Ҳаминҷа да ду кас аллакай мега, чӣ кине? Ду кас мега Кохи Наврӯз. Хай, сомонӣ менавӣ, сомонӣ мерафт. Мегардем обратно Кохи Наврӯз. Кохи Наврӯз мерем, бачаам, светомузикаро як бор дига тамошо кунем хушрӯ. Светомузикаро касе ки хушрӯ наида, тавш нишон метавам, мостое ки калагиам ку, мостои нав. Светомузикао. Ай тай ҳамон мерем, дидан мекунем. Чӣ гуфтем? Кохи Наврӯз мерем, хулоса. Ина мардум махш кеста велихати. Мо инҷа худам чӣ? Тоҷи Зарин бара, Тоҷи Зарин киҷоай? А, тарафи чӣ да? Тоҷи Зарин. Акай Дӯстмурод, салом алейкум. Чӣ да дига видеои хандоварӣ намекунед? Албатта ки интизор бошед, ман вақт наёфтаистам. Вақт наёфтаистам, ки ҳамун ҳамошам пур шида истодаги ҳамун саҳначаҳои хандоварӣ. Ҳамин ва срат саҳначаҳои ҳаҷиволи ай пеша, кинофилмҳо ай пеша. Ҳамин худо накушамон, ҳамаш ай пеша. Нияту ҳама чи ҳаст. Ина бо ҳамун гаштем, омадем, ҳамун светомузикаҳо да мерем. Хулосаи гап, ҳамун светомузикаҳо да ҳаракат кунем. Ҳамин моста як тамошо кунем. Ина Рӯзбеки Файзалӣ мегам. Бега бега баъд айзал бу камкам прогулка. Ин ютуб да як прямой эфир кардам, гуфтам бачаҳо қадар чанд. Рӯзбеки Файзалӣ ҳамата салом гуфтест. Ҳози 81 нафаре мози. Бо ҷамъ шидан мегирем. Ака моста як бор дига мувофиқ талаб. Нигоҳ. Моста би, бача, моста. Ина бародаро, мосторо дидестем, охиран мост. Тамошо мекунӣ, чашморо омети, дигаи давқи корубор. Бо дар ватан бо прогулка кардан бо дигаи дигар. Ҳоҷи ҳами амрат шинос метова. Рӯзбек Файзалия охи. Ака прикол каста мегам, ҳоҷи амрат шинос метова. Ина ина бор дига чеҳраша мезанам. Ошнои ман мардаки нуронӣ аст. Зинда бош, зинда бош. Ҳене ки ман мосто мефура ире биёхи. Дидед ка, бачаҳо? Вай месозанд. Ҳози искусственный интеллект баромадаги, ҳамуро гуфтаиста ки мекар уже. Ҳози искусственный интеллект эҳтиёҷ на, ҳамин искусственный интеллект. Ҳарче ки дар интернет мебинем, бовар накунед. Ҳақе прямой эфир боша, ба бовар кунед. Гашта бовар накунед, ки ҳар кор шиданаш мумкин аст. Ҳоли ҳамин як моҳ, 2 моҳ пас фикр мекунам, ки ҳамин точно одама мебуранд, хе мебуранд, менам хеле гап застам. Салому алейкум, нағз созед, чинҷа коротон хуба, гуфта искусственный интеллект гап зада рафтаистам. Беҳад пешравӣ шидеста дар ҳамин чизои интернетӣ. Искусственный интеллект, яъне ҳуши маснавӣ мегӯям ба забони тоҷикӣ. Ҳуши маснавӣ беҳад фаъол шудааста, ҳар рӯза як чизи нав баровардааста. Ҳамин масъалада сахт эҳтиёт бошем, бародарон. Ҳар чида зудбовар нашен, дарав бовар накунед, ҳар чида дода нашен. Ин интернет як чизи бемаҳдуда, на так дора, на тор дора. Як коро, як коро шидеста, оли худо ака нишона тиҳад. Барам хеле эҳтиёт боше, бародарои азизам. Худованд нигаҳбонтон боша. Хайна як дидан кунед. Махсус барои шумо кардем, ки ҳамин мосторо як бор бибинед. Ман худам чанд боре гузаштам, ягон бор ин ака ай ҳамиё шудани, ма пиёда якум бора омадам ҳаминҷо. Фақат мошин қати мегзарем. Ма дар интернетҳо мебинем, ам ранги нами шумо дар интернетҳо тамошо мекунам. Ина дидем. Худованд баракат. Баракат, ҳама чимона зиёда бигардона. Чӣ гуфтем? Худованд рӯзои нек ай пеш биёрамона, ки ҳамин хеле ки ҳам Тоҷикистон мон гулгун шукуфона бинем. Ин дига ҷои гапш нест. Ҳамин айни ҳол ай Дубайдам боло, ай Себайдам боло. Ина, ина мардак, эй, дига чӣ гуфта таъриф кардан ман намедонам. Ин ватани тинч, сулҳу салоҳ, парчамон дар болои сармон парпарафшон, и тамоман дига чия, тамоман дига чия. Ҷонум ҳастӣ, ҷонум ҳастӣ, зинда бошед. Бо комментария мехонем. Ака, Дубая гузашта. Бале, бале, бародаром, охира би он чи ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Худтон дидестем, ман дига чӣ таъриф кунам? Худтон ба чашмотон дидестем. Акай Рӯзбек, айноми ғарибо салом мегӯ. Тамом, қабул аст. Ман пешпешон рафтест, мегӯм, ки ҳама ғарибо салом мегуфтам. О, камаза би, камаз, камаз. Оҳо, салому алейкум. Ам наҷиқма, наҷиқма, ака, шуд. Саломат бошед, зинда бош. Гап нест, гап нест. Камазистоам мардако кор мекунанд, қаншонро бизананд, қаншонро бизананд. Мардако кор мекунанд. Чӣ хела мегӯям, ки то пеш кохи Наврӯза бирем, суҳбат када, чахчах када, ғаму андӯҳи дил ай дил берун када. Худованди бузург мардуми ғариба қувват, сабр, ҳамин ғайрате, ки 10 баробар ҳам ғайрат бития, ки кор кунанд, ҷебакошон пури пул шава, сарбаландона ба пеши зану фарзанд, падару модар биёянд. Ман худман бисёр сафар мекунам, бисёр дар ғарибиём. Ҳар вақте ҳавсу ба дасти пур миём, бо дига хела бо хай мешава, ки ҳамин зиндагӣ пастию баландӣ дорам. Бо мешава, ки бепул меоӣ, настроение нест. Бо мешава, пул қати меоӣ. Ҳамин зиндагӣ ҳама пул қати бо дилайда кору борӯш. Пул қати бо меоӣ, гарданакат баланд, бо ягон $1000, $10,000 пасандоз дар кисат боша, ки бо ин кисата пул боша. Гуфтам, ки $2-3 ҳазор мегӯям, тари охи инам хейра мегарди. Мегуфтам, таи кашта пучак шида боша. Ҳамин пул худаш баъд ҳам хеле мебардорада, қомат рост мекунам. Мардак орем, пул дошта бошам, 5-6 кило автоматӣ ҳам бега фарбе мешам. Инам қомато рост мешам, лунҷо дам мекунам. Ман кам вақте мана хароб дидем, бидонем, ки ман кисамда пул надорам. Ҳамин пул надошта бошам, я шав қоқ мешам, хазон мешам. На фикр боша, намедонам. Мейрави. Алейкум. Созе, додар, тинҷе, коро хуба? Ҳама тарафа тинҷ, коротон хуба, зиндагион хуба? Ҳама нормально? Зинда бош, додарам, гап нерина, дидем. Тамоми кино, сериал бош, якам. Ҳазор раҳмат, ҳазор. Ина хай. Ина прямой эфир ина қатим бародаро, ина зинда бош. Додаро, додаро. Мужика, ба худо, ака, зиндадилай. Мужика, ба худо. Зинда бош, зинда бош. Аллоҳ мӯй сарта кам. Сарбаланд бош. Худованд баракат кунад, додаро. Гап нест. Гап нест, бачо. Хай, яки додарон дигар. Хулосаи гап, ҳаракат мекунем пеши хоки Наврӯз, кохи Наврӯз. Як кас мегӯ, и гӯҳора ҳамсифо омадам пеши коҳо, и гӯҳора. Ман тамошо мекунам. Ман анам бачара мардак оре мешиносам. Солое ки ман дар Қурғонтепа рӯзи беқати Илҳом Мурдов қати ё гурӯҳи арабшомон қати консерт мемондем, ҳама монда, анаму я носки, я дастумолча меовард, мекард. Анаму бача, бовар кунед, ӯро ман мешинохтам. Ай аввали консертҳо, даже Меҳрубони Равшаншон қати, Хидромати Суроби Сафарзодшон қати консерт мондагием, ама омадагиай, рақс мекард. Салому алейкум, хуб аст, акаҷон? Тинҷи, коро хуб, зиндагӣ хуб, ака? Зинда бош, зинда бош. Хулоса, ҳамун меомад, рақс мекард, я носки я, я чӣ меовард, туҳфа мекард. Фақат рақса нағз медидем, ки рақс мекард. Анами дар ҳами Қурғонтепа, дар чӣ дар Лоҳутӣ мемондем, чӣ дар ватан мемондем, меомад анаму бача. Мо бачаро нағз мешиносем. Ӯ бача ҳозир камкам дар интернето мебинам, кораби ям симфо мегӯ. Ӯро ман нағз мешиносам. Ӯро ман аз соли 2005 бугем иси мешиносам. Мардак орем. Инсони хуб аю. Ӯ хеле одамо дӯстои худоанд. Ӯ бовар кард, фикри вай тамоман дига чия. Зур аю. Давраи донишҷӯда иҷа, донишҷӯида иҷа бисёр меомадем. Иҷа бисёр меомадем. Боғи фарҳангии фароғатии кӯли ҷавонон. Дида, ина боғи фарҳангии фароғатии кӯли ҷавонон. Ина. Мо мехонем дигаша. Чӣ? Писарша дар тико кашидаи, маълумот дорӣ? Ман, рости гап, оли ягон ҷода набромада буд, набромада буд, ки як рафиқ роӣ кард. Дар мане дар Рӯзбеки Файзалӣ роӣ кард, тамошо кардам, дилам сиёҳ шид. Хел марда худаш аз тарафи Балҷувон буда, кучида тарафи Регар омадаги будиям. Хай, дига чӣ бугум? Ин масъала хуба, ин масъала чақчақ накунем. Худованд худаш мумкин ки психически ба ё вайрон бошанд, ё мумкин асабошон вайрон бошад. Одами соқ кора намекунад. Одаме ки номус дора, нанг дора, одами соқа ин корро намекунад. Ақл бегонан ва одамизод ҳам ҳар хел мешава. Мумкин ақл я шамол дарё мекунад, я ҷин дарё мекунад, я чи дарё мекунад. Ман ҳушма ба шумо гирифтастам, одаморо салом надодастам, дига хел шудастам. Кору камкам меёрам, саломшон алай гирифтан дар масалан чӣ хеле мехоҳанд ки салом кунанд. Ман ҳушма ба шумо хеле акози замона ки интернет чи дай пеш мумкин нест, фақат интернет хел салом алейкум, ҳамин хел аст дига. Фақат ба интернет салом алейк мекунӣ, дига ай пеш мумкин нест. Дон Жуан, салом алейкум, брат, зинда бош. Салом, ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Омадем пеши кохи Наврӯз. Хай, бибинем. Кохи Наврӯз монам як пешрафта Дубая, Дубай, Душанбе, Душанбе на Дубай. Ҷара Душанбе мегӯянд, ҳама ҷо фарқият дорад. Кохи Наврӯз дидем. Бачаҳо, саломи кардам, таълиқ нагирифтам, узур. Ина во алейкум ба салом мегӯм. Худованд нигаҳбонтон бошад, барори кортонро битиҳад. Ҳама вақт падару модаротонро ҳурмат кунед, ҳамдигартонро ҳурмат кунед. Ҳамин дунё уқа дунёе нест, дунёи дурӯза уқа дунёе нест. Ҳамдигартонро ҳурмат кунед, қадри ҳамдигарро бидонед. Ина битонед дасти ҳамдигартонро бигиред. Ин хеле ободиҳо, ин хеле ободӣ кунед. Ҳар кас ҳам пушти дари худша аввал тоза куна, инам хеле мешавад. Ҳар кас аввал пушти хонаи худша тоза куна, нигоҳ куна, ина хеле пешравӣ мешавад. Ина бинед, ки чӣ қадар бародарои мо ҷон мекунанд барои мо, дӯстои мо ҷон мекунанд барои мо, ки мо инхел дар ватани озод хе сарбаландона хандида ҳаловат мебарем. Ҳамдигартонро ҳурмат кунед, дӯсти ҳамдигар бошед. Худованд нигаҳбонтон. Мардуми сарбаланди тоҷик дар куҷое бошед набошад, Худованд барори кортон битиҳад. Бозам як бор дига саломи кардам, таълиқ нагирифтум. Салому алейкум, ва алейкум ассалом, зинда бошед, Худо нигаҳбонтон.